ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд мошинои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо ночини мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техникаон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марама шумо метавонед ки сурат маълумот шавад дар рақамҳои ватсапи экранмода рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ мошинро кардем, чӣ мошин қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. Хоб дӯстони азиз, Opel Sedan бо нархи арзон 11000 сомон срочно. Ҳастай ВАЗ 2110 дӯстони азиз, тонировкадор срочно састяни зур. Toyota Mark D коробка автомат бо нархи арзон срочно. Opel Vectra A бо нархи 8000 сомонӣ срочно фурӯшӣ. Ҳастай Daewoo Nexi бо нархи 6000 сомонӣ ки срочно фурӯшӣ. Hyundai Porter бо нархи 45000 сомонӣ бо муомила дорад. Toyota Fielder бо нархи арзон. ВАЗ 2107 бо нархи арзон. Opel Corsa бо нархи арзон. Toyota Verso бо нархи арзон. Аса трактори фурӯшӣ комплект бо нархи арзон. Hyundai Sonata, Opel Hatchback ва дигар маркаҳо аста ки нархҳои арзон карда ва курси имза 120 сомону 50 дирҳам. Навор расол мегӯям, марамат рафтем. Мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla Verso аст дӯстон, ки як дастгаштагӣ аст, срочно фурӯшӣ. Мошин дӯстони азиз ҳама навортош кор мекунад. Соли бароишаш 2006 сол, сӯзишвориш дизел, коробка механика, объем мотораш 2. Дӯстони азиз, мошин обогрев сиден, дупара мултиро, номерои 0003 падарка, кондитсионер, тонировка, ҳуҷҷати солона. Дӯстони азиз, мошин як дастгаштагӣ срочно фурӯшад. 2006 дӯстони азиз, механика дизел, мотор Ducati. 79000 сомон бо муомила савдои хуб дорад. Мошини қарор дар шаҳри Душанбе дар мақсад ки 9 километри тарафи Мирзобек да. Дӯстони азиз, муомилаи хуб дорад, мега срочно пул дар кунед. Toyota Verso тоза, номерои 0003 падарка. Дӯстони азиз, солона тонировка, ҳуҷҷат, утилизатсия ва кондитсионер печка ва дӯстони азиз, мошини якдаста. дар комментария бисёр мешид хоҳиш ки ягон версияи дизел бонем, барои шумо мақсад ки версияи дизел. Ина марама занг занем, маълумоти пурра аниша аз худашон гирем. 79000 сомон бо муомила савдои хуб дорад. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. Opel Astra F аст дӯстон, ки дар кузови караван мақсад ки мошине ки састяниш зури баъд мошин як дастгаштагӣ. ҳозир маша фаҳмода метем, мошин дӯстон кондитсионер дорад, кондитсионераш ҳам кор мекунад. соли мошин 98 сол мега соҳиб шуд, сӯзишвориш бензини холия, мега газ задагӣ нест. Объем мотор 1.6, коробка механика, састяни мошин мега зури баъд мошин мега чӣ кали гуфтум, кондитсионераш мега кор мекунад. балонош мега 9 задагӣ аст, аккумулятораш мега 9 задагӣ, мотор мега звере, масла пасла мега алиш кардагӣ. мошин як дастгаштагӣ дӯстони азиз, як сола ҳуҷҷат, утилизатсия кардагӣ аст. нархи мошин 34500 сомон мега соҳибшон, ахири нашай. Ами хеле мондияне ки састяш мега зури баъд омада види хеле мошино шилаха нест. балонош мега пачка задагӣ. мошин қарор дорад дар ноҳияи ёбон Совхози Дуда. дӯстони азиз, 34000 сомон охирин нарх, дигар ягон сом мега арзон мекунем, не ки ин хали мошинои хали 30000 аст, 25000 аст, мақсад ки караван нест. ина марвал рафта бинед срочно. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аст дӯстон, Hyundai Sonata, соли бароишаш 2011. сӯзишвориш бензин, мотор D, коробка автомат. дӯстони аз мошин ҳуҷҷат дорад, утилизатсия дорад. ҳолати балонош 4 диска балони нав, састяни соне зури баъд мега соҳибшон, свети сафед. мошин агар хато накунем корейка. дӯстони азиз, мотораш мега дай, нархи мошина мега 80000 мега бо муомила савдои хуб мекунем. дӯстони азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтар. мақсад ки сидинош лифт аст, дӯстони азиз, электропакет аст, панорамадор аст, дӯстони азиз, бензини холи обогрев, дӯстони азиз, пешош дошта, кондитсионераш мега як кожни салон ва документаш мега нав кардагӣ. ай дӯстони азиз, мошини стоиши 82000 сомон бо савдои хуб дошта, дар шаҳри Қурботепа қарор дорад. касоне ки мехарен Hyundai Sonata, ина маромат дӯстони азиз, свети сафед, муомила савдо дар назди мошин метавонед занг занед, маълумотша гиред. мегзарем ба чорум трактори фурӯшӣ. трактори фурӯшӣ аст дӯстони азиз, трактори Techel комплект қатъи мақсад ки чизоша, мақсад комплект притсеп, дӯстони азиз, плуг, чизил ҳама чиз дорад. соли трактори мега 96 сол дӯстони азиз, производствои мақсад Росия. хоб 40000 сомон мега ҳамаш комплект якҷоя мега фурӯхта мешавад. притсеп дӯстони азиз, плуг, чизил ҳама чиз дорад. техпаспорт ҳам дошта. бо дӯстони азиз, маълумоташа мегирен.
адресшон шаҳри Бухтар, деҳаи Заргар, дӯстони азиз. 40,000 руш мегӯянд ки нархи ахирша бу хай метавонем бо маълумота гирем. дар 40,000 чӣ дохил мешавад? Трактор худаш, дӯстони азиз, бо мақсад ки притсепаш ва плюк ва чизилаш мақсад. Ин аст, дӯстони азиз, мо темболе ки як даста гаштага мегӯяд системаи созае. одамое ки трактори техчил холиш мекардем на мароматона вариантҳои беҳтари қатъи ҳама чизаш комплект дорем. нархи 40,000 сомон арзон занг занед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастад, дӯстон, Opel Astra F дар кузифи хэтчбек. соли бори 6-1996 фурӯш бензин, коробка механика, мотори 1.6 литр. дӯстони азиз, мошинча нахаду. мошина мега документош бучтагаса, неки утилизатсия дорад. нархи мошин 28,000 сомон аст. бо муомилаи хуб дорад. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷумӣ. дӯстони азиз, 28,000 сомон савдои хуб дорад. мотор, коробка, хадавош мега созаем. дӯстони азиз, бохай мошина рафта аз пеш бинен ва харидорӣ кунен. 28,000 сомон бо муомилаи хуб дошта. ина марама ва ногуфта намуна касоне ки мошинаи фурӯшӣ дорен, хона, замин, квартира хоҳем ки реклама кардам, дар рақамҳои болобуда 885 12 20 WhatsApp, имо, Telegram ва номерошам промои кор мекунад. дӯстон азиз, роҳи ки сурат маълумотам мо дар YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, Facebook ҳамаш дар реклама мекунем. дӯстони азиз, сирои шуна мақсад ки касоне ки доранд намихел чизо марама. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Toyota Fielder ҳастад, дӯстон, ки сирои шуна фурӯшӣ дар кузифи Caravan универсал. соли бори 6-2008 сол ҳастад ки фурӯш бензинаи мотори 1.5 литраи коробка автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон азиз, мошин мега соза мега сирои шуна фурӯшӣ ҳастад. нашуд ҳуҷҷат шанафта чанд хадига будагай. нархи мошина мега 73,000 сомон мега бо муомила савдои хуб мекунем. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дӯстони азиз, мотори коробкаш мега созае. мақсад кадоме ки мехарем на бо занг занед маълумота гирем. дӯстони азиз, нархи арзон мондиам, бо ҳамира муомилаи хуб мекунад. неки вариантҳои алиши надорад. то қасу бихоҳия мега сирои шуна. аз шумо хоҳиш ки лайкҳо разанед ва касоне ки дар навори мо мошини маъқуле ки наёфта бошед дар комментари нависта ки чӣ марка дар кор ҳастем, мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастад, дӯстон, гурзовой Hyundai Porter, мошини боркаш. соли бори 6-2003 коробка механика. сазистани мошин мега нахадва. дӯстони азиз, сирои шуна фурӯшие. дӯстони азиз, мотор, коробкаш мегӯяд гарантия, документош мегӯяд бучдагай. нархи мошина мегӯяд 45,000 сомон мегӯем, бо савдо муомила мекунем. мошин қарор дорад дар ноҳияи Қабодиён. дӯстони азиз, 45,000 сомон бо савдо муомила доштаем. рақамҳо шумодагаса, шахсоне ки мехарен ягон маълумот оиди мошинро хоҳем гирифтам, ина маромат занг занед. фақат шумо дастгирӣ кунед, мошинои арзон озад мо мондан мегирем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастад, дӯстон, Opel Zafira. соли бори 6-2001 сол ҳастад ки сӯзишвориш газ, бензина, мотори 1.8 литраи коробка механика. сазистани мошин мегӯяд нахадва. дӯстон азиз, мошин мега на сазистани зур, на безе. мошин мега соза. дӯстони азиз, утил дорад. дӯстони азиз, ҳуҷҷатам 6 моҳи дига мондаги ҳастаем. танировка мега дӯстони азиз дорад. намедонам чанд хай дига. обши хайр нарошка камтар кор доштаи. нархи мошин 39,500 сомон. мошин дар шаҳри Кӯлоб. ака мақсад ки муомила дорад мега, намедонам чанд хай дига. номерош транзит. ина маромат занг занед дар рақамҳои поимуда. дӯстони азиз, бозам мегӯем, инстаграми мо қариб 100,000 обуначӣ дорад. дӯстони азиз, тикток ҳам бисёр дорад ва ютуби мо қариб 200,000. дӯстони азиз, касоне ки мехоҳанд ки мошин, хона, замин реклама кардан, дар рақами WhatsApp роҳӣ кунед. дар инстаграм дӯстони азиз мегузорем, дар фейсбук, дар тикток, дар мақсад ки телеграм ва асосӣ бу дар ютуб. дӯстони азиз, мақсад ки дар як рӯз мефурӯшем мошинтона, метавонед ки роҳӣ кунед сурат маълумот дар рақамҳои болобуда марама. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастад, дӯстон, Opel Vectra A. соли бори 6-1993 сӯзишвориш бензин, газ, мотори 1.6 литр, коробка механика. сазистани мошин мега соз. дӯстони азиз, нархи мошина мегӯяд 8,000 сомон гуфтааст. яъне хай мумкин ки ягон сомон арзон мекунад. мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтара. мошин хай краска кор дорад. Opel Vectra 93 сол 8500 сомон бо ягон сум муомила мешавад. неки балонош пачка. дар рақамҳои поимда занг занед, маълумотои пурра ва неша сирои шуна хатон гирем. маромат тамос кунед. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастад, дӯстон, ВАЗ 2107. соли бори 6-1998 сӯзишвориш бензин, газ, мотори 1.6 литр, коробка механика. сазистани мошин мега нахаду. дӯстони азиз, мошин мега техпаспорт дорад. дӯстони азиз, атак ҳамаш мега суда. дӯстони азиз,
нархи мошина мегӯяд 9000 сомон мегӯяд, бо муомилаи хуб мегӯяд мекунем мошини қарордора дар шаҳри Душанбе ва аз 21:07 сол 9000 сомон бо муомилаи хуб доштаем. рақамҳо шумодагаста шахсоне ки мехаред марҳама занг занед, маълумоташро худтон гиред. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Daiwo Nexia ҳастае ки срочна фурӯшӣ. Соли боришаш 1995 суифорич газ бензин. Мотор 1.6 литр, коробка механика, мошин мега нахаду. Дӯстони азиз, мотору коробкаш мега зури бадай. Утилизация документош мега надорад. Бучдаги мақсад ки утилизация надорад. Лакош мега сода краскаш бад не. Салонш тозака мегад ва дӯстони азиз, мошинча мега созай нархаш 6500 сомон боз муомила дорад. Ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дӯстони азиз, фароша мега дӯстони азиз, яъне ксенона мега хеле сафедакои фасонака мега соҳибшон. хай бо мегад муомила пули ям ҳуҷҷат пуҷаша истишоа мақсад ки ягон чи мегзарем мошин дар шаҳри Душанбе 6500 сомонӣ. марҳама занг занед, маълумотро худтон гиред. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастад дӯстон, Toyota Mark D, коробка автомат. соли боришаш 1996 суифориш бензин газ. мотор дӯстон як неу ду буда моторуш суифориш газ бензин, коробка автомат. дӯстони азиз, моторуш ду мошинча хулоса созай. дӯстони азиз, мошин ҳуҷҷатош буштаган ки утилизация дора мега соҳибшон, моторуш мегад коробкаш кади созай зури бадай. хуб, нархи мошина 14500 сомон гуфтаесам, бо ягон сум мегзарам. мошин дар шаҳри Ваҳда 14500 сомон 96 сол, коробка автомат. фақат ҳуҷҷатшам мекунем. рақамҳои соҳиб шумодаги аст. чӣ саволе ки дорем, чӣ маълумоте ки ои мошин мехоҳем фаҳмидан, ина марҳама занг занед, маълумотро худтон гиред. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастад дӯстон, ваз 21:10. соли боришаш 2005 суифориш бензин газ. мотор 1.6 литр, коробка механика. мошинча маладиёши тайёр кардагия зурай, фақат ҳай мекунем. танировкаш мегад то моҳи 04/07/2026, яъне ки дӯстон аз кам мондаги аст, яъне мадони як чандака мешавад, 2 моҳ 3 моҳ дига мешавад ва ҳуҷҷатшам ҳамин хел обшим 3-4 моҳ дига мондаги аст. утил дорад дӯстон аз мотору созай, коробкашам созай, электропакета мегад, центра замок хушкор мекунад, чиқолакҳои фасол ва 4 дискаҳои фасол ва хелни свету. нархша мега 27000 мега, бо муомилаи хуб мегад мекунем. мошин қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддин Балхи Румӣ. ина марҳама срочна занг занед. мегзарем ба 14 мошини фурӯшӣ. Opel Astra F дар кузифи седан. ин хеле светои мақсад ки шоколадни. соли боришаш 1992 суифориш газ бензин, мотор 1.6 литр, коробка механика, сайстани мошинбардор нахаду. хай машас мошина ки десен кор дорад, аз барош ҷои ака пусидаги кандаги ҳам дорад, як нархҳои боаркин як арзон мондесам. нархи мошина мегад 11500 сомон. дӯстони азиз, мумкин ки ҳам 500 ё 1000 ша мегзаранд, бисёр не. ай камтар арзон мекунем мега соҳибшон, фақат кам кардан харидоро. дӯстони азиз, мошин қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, нархша мегад 11500 сомон, боз камтар муомила мешавад. шахсоне ки мехарем марҳама занг занед. нашод утилизация ҳуҷҷаташ ягон чи гуфтагӣ нест, хай мумкин ки дошта бошад, мумкин надошта бошад, не ки дар назарам мошин хеле бад нест. 90 соли 11500 боаркин ӯз як велик мегирӣ. касоне ки мехарам марҳама занг занед. касоне ки мошини фурӯш дорем, хоҳем ки реклама кард, дар рақамҳои моро кунем, мо реклама мекунем. дӯстони азиз, навори моро подписач кунед ва ин бу навори имрӯзаи мо. то видеои оянда худо нигҳабон.